салом ба ҳама. боз як бозии дигар барои пулкоркунӣ дар Telegram силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. вақти регистрация кардан шумо дар 50000 танга метад ки ба воситаи ҳамин 50000 танга шумо метавонед пишакчаҳоро бихаред ва пулкоркунитонро сар кунед. барое ки тангаро бигирем Star Mining-а зер мекунем ва 50000 тангаро мегирем ва ин ама 4 та пишакча харидагим. ин пишакчаҳо худшон ба таври автоматик кор мекунанд ва модда танга кор мекунанд ки тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш. барое ки пуломона гирифта бутонем мо бояд ки кашлогмона сахранид кардаги бошем, дабояд кардаги бошем кашлогмона дар ҳамин бозӣ. аз тарафи дасти чап угли боло дар кашлогмона интихоб мекунем ва бояд ки кашлогмон кашлоки тон бошад. тон коннекта интихоб мекунем ва агар шумо дар Telegram регистратсия кардаги бошед кашлогтона Open Wallet in Telegram мекунед. ман кашлогша ки приложенияша скачат кардагим, барои ҳамин тон кипера интихоб мекунам. дараҷа моро подключить кашлог пурсидеса, подключить кашлогро зер мекунем ва моро пин-код мепурса, пин-кодмонро менависем ва ина готово навис, кашлогмон пайваст шида ва мо метавонем пуломона бигирем. дар боло бошад баланси моро нишон додеса ки чанд қадар кор кардагием. дар инҷа бошад бозингарои беҳтарина нишон додагиае ки якум, дуюм, сеюм ҷо ва ҳам хел ҷойҳои беҳтарина гирифтагие дар инҷа нишон додагиае. аз тарафи дасти рост угли боло дар реферала интихоб мекунем. дар инҷа бошад Invite a friend-а зер мекунем, силкаро копировать мекунем, дӯстонмон роӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 3 пишакча кор мекунем. агар телеграмаш премиум бошад 43 пишакча кор мекунем. новостиро интихоб мекунем. дар инҷа бошад хабарҳои нава дар бораи ҳамин бозӣ мепартоянд, метавонем дар инҷа бихонем. левела интихоб мекунем. дар инҷа мо метавонем ба воситаи апгрейда зер кардем қуввати кории пишакчаҳоро зиёд мекунем ва ба мо танга бисёртар фоида меорад. дар инҷа бошад нишон додагиае ки кадомаш чанд қадар нарх дорад. апгрейда зер мекунем, пулкоркунимонро зиёдтар мекунем. ина левел 2 буд, левел 3 шидаг. аз тарафи дасти рост бошад левел 2 монда. поёнаш да бошад ина ман як пишакча харидагим, аз тарафи дасти рост бошад харидагӣ нестем ва биё аз тарафи дасти рост пишакчаро мехарем. ин ҳамин пишакчаро ман мехарам, конфирма зер мекунем. ина ман пишакчаро хардам, иша метавонад ба таври автоматӣ мода фоида биёрад. аз тарафи даст чап угли поён дар значока интихоб мекунем. дар инҷа бошад мо метавонем ба воситаи пули ҳақиқӣ тангаҳои катгейм бихарем ва дар поён значоки дуюма интихоб мекунем. дар инҷа мо заданиёро иҷро мекунем ва танга кор мекунем. задани якум бошад ина ман регистратсия кардагим 5 танга кор кардам. задани дуюм бошад ба силкаи мо регистратсия кунам 10 тангаи дига кор мекунем ва заданиёе ки дар ҳамин ҷо дидеса иҷро мекунед ва танга кор мекунед. дар инҷаро дар инҷаш бошад ҳар рӯз мо медуроем дар ҳамин бозӣ ва ина якум рӯз 20 танга, дуюм рӯз 25 танга, сеюм рӯз 30 танга ва ҳамин хел зиёд шида рафтан мегирад. то 90 рӯза ҳаст ҳамин хел. бустерро интихоб мекунем ва инҷа бустероро мо мехарем. ба воситаи бустеро пулкоркунимонро зиёд мекунем ва ина бустери якум 2 баробар зиёд мешавад, бустери дуюм 4 баробар, бустери сеюм 6 баробар зиёд мешавад пулкоркунимон, бустери чорум 8 баробар зиёд мешавад, бустери панҷум бошад 10 баробар пулкоркунимон зиёд мешавад. дар инҷа бошад ду пишакчае ки мо навҳӯй кардем, нав пишакчаҳоро харидем, ҳамиёро нишон дисае ки скоростшон чанд ва скоростшон бошад 2 баробар. ба ҳамин видеои мо бо охир мерасад. то видеоҳои дигар.